дар дасти ма коғаз мисол ма тупш мекунам погиза сахт тупш мекунам меҷиқемша правильно коғаз аҷиқидем салфетка шид байомоне ва касе ки бихоҳад ки инструксия ҳамеро ёд бигира ҳамин хел чира чӣ хел бикуна марҳамат бародаро тамошо кунед ман ҳамаша стрелка қади ба шумо нишон метам нигоҳ кунед глои картара ки се гла дар сурати якм ки гӯё ки айдуруи расм карта баромад як нукакш метова байомоне бародаро ҳамада салом алайкум бо шумо ҳастам ман муҳаммад шарипов бародаро имрӯз тамошо мекунем чӣ бале айноми видео фаҳмидем фокусора ҳамин футболка фақат безеб места одами базеба безеб мегирам пиздец дар любой ҷанговар бозингар агар дар ғолиб шидан шумо бовар дошта бошед метавонед сумкор кунед ссилка дар комментария видео закрепит кардага яъне ки якм комментария ҳамун ссилка агар та америка рафтанӣ бошӣ не ки надонӣ ки чӣ хел документ лозима куҷо муроҷиат кунӣ ва аввал ай чӣ сар кунӣ ва чӣ кор кунӣ ки визат битан ба ин кор номерое ки дар рӯи экран мебинӣ ба ту ёрдам мерасонад фирма барои бо шумо суҳбат кардан фаҳмондан совет додан аз шумо пул намегиранд танҳо вақти ҳаққи хизматшона мегиранд ки ҳама ҳуҷҷатҳои шуморо барои гирифтани виза тахт мекунанд ва шуморо ҳама маълумотҳои лозимаро метаҳанд ва ногуфта намонад бародаро ки ҳаққи хизмати ин ширкат ба муқоиса бо дигар ҳамин хел ширкат ҳое ки ба ҳамин кор сару кор доранд 2-3 маротиба арзонтар аст. Номерое ки дар рӯи экран мебинем бародаро занг занен ва ба шумо роҳи сафед ба Амрико. ва дар инҷа бародаро камтара қиинтара фаҳмондани не ки хушрӯ гӯш кунед хушрӯ бифаҳмед мефаҳмед яъне ки фокус чӣ хел мешавад салфеткара занак медаронад ду пора мекунад отдельно салфеткаро кулула мекунад ҳардаша меҷиқа мардака мета мардак бо обратно мегира хиди занака мета ва як мекунад яъне ки типа серу ҷодуш мекунад баъдан айдаси занак мекаша салфетка саад шидай часп бидай оҳ удивительно ҳама ҳайрон не ки не бародаро дар асл чӣ кор мешавад мардак салфеткара иваз мекунад байомоне яъне ки зури фокус никоҳ меяд ки анами корро намебинӣ чандин бор тамошо мекунӣ баъд мефаҳмӣ ана нигоҳ кунед бародаро майда ман мегӯм ки чӣ хел салфеткараи мардак алиш кард вақте ки занак салфеткара даронда иста буд ду тақсимуш кард салфеткара кулла кард дасташ дасти мардака нигоҳ кунед дар ҷебакшай чӣ кор мекунад как раз дар анами момент салфетка мегирад баъд ози шумо мумкин бигӯед ки салфеткара ки мардак айкисаш гирифтак салфетка дар куҷое ки салфетка бад наметавад чӣ хел мисол и бо дар даст ӯ салфеткара айкисаш гирифтаку и салфеткаи дигара қабидак ӯ салфеткаи айкисаш гирифтаги ба чӣ хел наметавад бародаро фокусникҳо ҳам хел тавоноие доранд ки мисол дар дастшон ҳастаи ҳамон ашё мисол бо мегиранд як ашёи дигар ҳам хел кор кардан мегиранд нигоҳ кунед ки ман қати шумо чанд ха гап задаистам дар дасти ма коғаз мисол нигоҳ мекунем коғаз нигоҳ кунед мисол коғаз правильно ва тупш мекунам погиза сахт тупш мекунам меҷиқемша правильно коғаз аҷиқидем салфетка шид яъне ки ин кор осон аст изначало ман вақте ки шумо гап задаиста будам дар дасти ман салфетка буд просто шумо салфеткаро надидед анами ҳолатдам дар дасти ин мардак қадамҷа кор кайса манипулясия кард не ки салфеткаи дига мондагиай ва дар инҷа савол ба миён меяд ки хорошо агар салфеткаи дига бошад дар дасташ чӣ хел салфеткаи айдаси занагирифтагира ба ҷо кард ва нигоҳ кунед бародаро ки вақте ки ӯ гап задаиста нишон додаиста корша кардаиста даст дигариша дар лави устал ҳамин положение мемонад ки салфеткаро ҳуйда бошад чӣ курае ки намебинад ки устал дар иҷаи дамобайниш монад дар лавуш мемонад ҳамин хеле ки партия ӯ салфетка остак меғалта таҳда салфеткаи алишкардагира занака мета занак ӯй мекунад во ира бо чӣ тасдиқ мекунад ки салфеткара хай даронда дасти занак да салфетка дарондагира монд намешавад ки дар дасти ҳамун занак хидаш беставу серу ҷодуша бигзаронаву занак хидаш ӯй кунад ки саатай не бои дасти хидаш як бор мехапад чӣ ба мехапад
همین قبیدن چی در کار اینا برختون سالوتین برای که علیش کن و زوری فوکس کن همین که پروست همو علیش کردنش منو میدیم یعنی که برادر در فوکوس خیلی که تماشا کردین کارتا را میگیره کارتا را مانیپولیاسیا میکنه کارتا ایواز میشه این کارا چخیل میکنه تماشا کنین گپ در جایی که کارتا را ایواز میکنه سوال با میون میاد کارتا ای کجا اومد انا که برادر یا برخمو شمختون سوال بتین که دستی مردک در پشت زنک چی کار میکنه چیکار میکنی گازن کنی غرض اونی که اگر در ای پشت یگون چی نگرفته باشه چیکار کرده اگر یگون چه قفیده نکو کجا میتونه شما برای کار یگون جای دیگه ممکن بیوان در اینجا بله برادرها как раз همو карта را گرفته است получается این زنک просто زنکی случайно айзал выбор кардагӣ нест این زنک уже одами худшон ҳисоб мешавад вале бародаро фокус мекунад дар ҳама хел фокусошон интерес нашава гуфта одами худшон билет мегира мия дар зал мешина ва ба мега кияй случайно хоҳиш мона кияй мега бад ҳама даст ҳами бародаро бад худаш имена ҳам одами о фалон одам биё мега ха ин случайно вибр нест ин осознанный вибр вибри фаҳмида در این فوکوس برادرها پارالل ما فهمیده میگیریم که چی گپ میشه یعنی که مردک در دفتر کارتای جوری را میکشه رسم میشه کارتاش زنده میشه بگیم ایدرونی دفتر میبروه خودش ایدرونی رسم مثال یک کارتای دیگه میبروه کارتای ایمنه کارتای جوری گویا که با خودش هم خیلی توانایی داره که میبروه کارتا برای که تماشابین فکر نکنه که در درونی دفتر مقصد بریده شکوف کرده یگون کارتای دیگه نبرومده گفته ورق میدرونه мета журиро ки проверка кунен вақте ки варақа медорна мета нигоҳ мекунен действительно ҳамун расмае яъне ки расм худаш айдуруи худаш баромад не ки бародаро ин хел нест всё таки ҳамун фикри аввал кардаги яъне ки айдуруни дафтар я варақи дига мебуроя ира ҳамаи шумо карда метавонед оли бисёри тамошобинон меяд ки чӣ ба ин корро камера намебинам камера мебинам просто аҳамият наметавад дар вақти анализ ба мефаҳмӣ нигоҳ кунен якум рақами 5 пар дора дуюм гилои картаи ما همش استرلکه قدی با شما نشون میتم نگاه کنین گلوی کارتا را که سه گلا در صورت یکم که گویا که ایدروی رسم کارتا برآمد یک نوکش میتوه در رسم دیم که ورقه در اون دادک پول نویدنه و خودی رسم هم تغییر دارن نگاه کنین برادر شما باز شما میگین چه خیلی همون ورقه چه در اون کنه چه نه در اون ورقه گردون دیگریش در اون و کسی که بخواد که این اینستروکسیون همین را یاد بگیره همین خیلی چی را چه خیلی بکنه مرحمت برادر رو تماشا کنین اینستروکسیونش که همین را چه خیلی метони тайёр кунӣ худ дар хона сохта мешава аввал карта худи карта дар пушти зира мебандӣ дар варақи дуюм пачкаи картаро гӯё мекашию нӯки ӯро шикоф мекунӣ барои карта баромадан вай картаро дар дуруни пачка медозӣ зира пушти варақати ҳам ки мебарӣ мемонӣ дар ва вақте ки дафтара қабидагии хел чилик қати ай пушт чихеле қабидагӣ намеҷ ба чилик қати тағйир медиҳӣ برادرها ویدیو در همینجا به انجام میرسه و میگذاریم موضوع به شوخی و سلامای شما و فکرات در کامنتر حتما اویدی ویدیو بیان کنیم با طریق لایک دیسلایک در من نشون میدین که ویدیو در شما پسند اومد یا اینکه نه و ویدیوی ما انتظار باشین خیر تا ویدیوهای آینده برادرانی عزیز با شما داروهای گیاهی رو توصیه میدیم میپیدیم پاستا برای بقوت کردن مردانگی برای شخصانی که کودک دار نمیشن فوی اسپرما رو زنده کردن همچنین برای شخصانی که در وقت همخوابه شدن به حرکت میباشند و همچنین برای ورزشکاران توصیه داده میشود یکی از داروهای گیاهی دیگر این فرنگ میباشد برای مردهایی که زنهای خود رو راضی نمیکنند در وقت همخوابه شدن تیز کارشان رو تمام میکنند شما میتوانید همخوابه شدنتان رو تا 45 دقیقه دراز بکنید سمیوان برای وزن گرفتن و شخصانی که با
ورزش مشغولند. بی‌نهایت پیشنهاد خوب میباشد. خلبه برای خنک‌زدگی، سنگ گرده، پروستات، پیشابدان همچنین حدیث پیامبر است که به 100 درد دوا میباشد. برادران عزیز، اگر شما خواهید که از این داروی گیاهی دسترس کنید، با رقمی که در روی اکران میبینید زنگ زنید. سلام علیکم. سلام. یک روز معلم талабаҳоро экскурсия ба стройка мебарад ва дар ҳамин ҳолат як мардак айболои ресинса меғалтад ва муаллим ҳама талабаҳоро ба мактаб меёра обратно ва мега ба фикри шумо чӣ ба ӯ афтид. Якаш мехезад мега ҳаво гарм буд, сараш тов хӯрд. Якаш дигаш мега айбаландӣ тарсид, барои ҳамин қағалтид. Баъд навбати афанди мешавад, афанди мехезад мега мара айотам ҳақорат кард, барои ҳамин қағалтид. Ва муаллим мепурсад чӣ хел ҳақорат кард. Афанди мега эй сағира, бар падарат наълад лесинсара наҷунбон. Наҷибулло М: ассалому алейкум бародар, зинда бошӣ. Алейкум салом, саломат бошӣ брат. Я бача духтара занг мезана, прикол карданӣ мешава. Мега салом духтараки хушрӯ. Духтар мега ките? Бача мега мадина шав дар хов дар омада будум, хушрӯ фикр ки. Духтар мега мадина сагмона хов дида будум. Ви барбоси ти? Тоҷик бача: ассалому алейкум акай Муҳаммад. Алейкум салом. Короче, як рӯз афанди дар роҳ мерава, бедия меқапаш. Афандира мега барои чӣ мошинит номер надорад? Афанди мега охи ман номеромо аз ёд медонам. Блин, ҳамин лайфхаки зур афанди ёд гирифтан накора. Номероро аз ёд мекунӣ, тамом дига далабои ҷо бепаро маън мекунӣ, фикр намекунӣ ки миёи номерота кандиян. Бахтиёр Ибрагимов: афанди пага имтиҳон дора, хоб мера, саҳар дер мехезад. Баъд да устодаш занг мезана, мега ман дер миём устод. Устодаш мега хайрият, бедорум кардӣ. ошуқ бачаи саргардон: афанди дар роҳ қати бачааш рафтесае ки дар роҳ ду нафара мебинанд. Афанди сини писараш мега биё ба ҷо шем. Писараш мега чӣ ба? Мега охи ҳозир дар канали СМ Шарипов анекдотмон мекунам. қадами қурбона пурсиданд ки ки ҷо шидӣ? Дига нестӣ? Қадам гуфт: СМ Шарипов афандира звезда кард. Ака бо мо мегардем туй ба туй шики баба гуфта. Афандира меган чӣ ва фақат ба номи ту анекдот меган. Мега ҳамаш айби СМ Шарипов звездамон кард, қадами қурбона гузаштем. Самардин Расулов: салом ака. Алейкум салом. Афанди грехте сабда, як мусофир мега эй ки ҷо мегрезӣ? Афанди мега айдаси подписчикои СМ Шарипов. Ғарибон муҳоҷирон: салом алейкум. Алейкум салом. Як бор афандиҳои марам бихон, бо качоктар мешай. Афанди як бор шаҳр мея, дуюм бора қати ҷураш меян. Дискотека медороянд, чанд қарақс бозӣ мекунанд, баъд меброянд. Ҷураш мега ман нафаҳмидум бача туй буд ё духтар туй? Афанди места фикр мекунад, мега не, хатнасури Алберт Эйнштейн буд. Браҷоно, афандиҳо ай ҳамара мехонам, ай касера ки 10 салом менависонам, 10 салом то 10 салома успед мекунам мерасонам. Афандиҳоро ай ҳамун поён алав хонда омадан мегирам, 10 кишид, 10 нормални боша, далчи аллакай уже намехонам, барое ки ҳардаш 10-таяй. Ва мумкин ки шумо имрӯз бинависед да пага видео ждат кунед, не ки да пага видео наброя, барое ки да пага видео умуман дига чӣ меброя. Ай шумо уже может 2 ролик пас броя ё ки 1 ролик пас броя. Барои чӣ? Сабаби хеле шидеста последнее время ки ин маънои ӯро надорад ки ман нахондам. Ман хондам, видео монтаж кардагия, просто видеоҳо пасопеш баромадеста. Яъне ки видео тайёр мешава, монтаж мекунам, ман ӯро намепартом. Чӣ ба? Ин сабабҳои хай технически хича дора. ӯ мумкине ки 2 рӯз баъд брояд. Яъне ки фаҳмидем брато. Хаёе ки набромад метавонем дизлайк монем брато. Як аз нависонда ки ай мана нахонди харум ка дизлайк мондум. Тоғрия браҷон. Дизлайк, мизлайк мондам гирин тоғрия. Нуриддинов: аввалан салому алейкум. Алейкум салом. Ака сози хуби, зинда бошӣ. Раҳмат додарҷон, саломат бошӣ. Тоҷика уруса узбека меқапанд, меган охирон хоҳиштона гап занед. Якм урус мега 100 грамм арақ. Узбек мега охирон бор ота вочама бинам. Сеюм тоҷик мега ай инами ҳарда иҷро нашавам. Дунёи ман. Салом, ай номи Ҷобиров Шодибек Бахир дакай Муҳаммад. Сози хуби тенҷи кор боро. Хубай, саломатиё созай. Алейкум салом, раҳмат браҷон, саломат бошӣ. Ягон кас ғам намета, мисол ягон ҳамсоят, ягон блогер ғам бутан, габза. Мегирем чапашон мекунем. Браҷон, ами ҳама медона ки инами шумо подписчикои маен. Агар сумарна ай ҳамаи каналҳоро ҷамъ кунем, одамере ки 60-70 ҳазор поддержка дора браҷон, ки ғайрат мекуна гап зана. Саломат бошӣ. Ино озбод даиҷа нависонде ки чапа мекунем, точно агар ягон душман боша мега и подписчикаш экскватор дора. Хонама чапа мекуна.
Так что тугриам. Мо тоҷикем. Салом алейкум акаҷон. Алейкум салом. Саломи мара ба бачаакои ғариб расон. Кулоб тиҷи. Салом алейкум акай Муҳаммад. Алейкум салом. Саломи мара ба акай Ҷамахон Наимов расон. Дар ғарибиян саломат боши ака. Респект. Обод боши брат. Ғарибача ошиқ. Салом ака. Алейкум салом. Ма пастаяна успед намекунам якм лайк да. Диюмша хабиди. А бача диюмшам нормально. Абдурахим Асроров. Салом алейкум акай Муҳаммад. Алейкум салом. Сози хуби бародарам. Раҳмат браҷон. Саломат боши. Шумо хубен? Муҳаммад Эр. Салом алейкум. Алейкум салом. Саломи мара ба мардуми ҳамадонӣ бирасон. Кӯчаи Пролетар. Мнву Иялев. Ох блин. Якм қатъи зубонам шикаст. Мнву Иялев. Салом акай Муҳаммад. Алейкум салом. Ман мехоҳам дар бораи одамои дига планета шумо маълумот битин. Яъне дар бораи инопланетяниноа. Ку кияед бо дар бораи инопланетянино куя бинем комментария.